мардами ғариб апа хӯракӯи ма мардами ғариб хонаи 100,000 мехости ина бачаи уша беист ягон ҷудоудав нак мардами ғариб апа хӯракӯи ма сағраи лағлақин хизмату барои хутонай хона калсавои мушимбозор пеши чилягу ина бачаи уша пеши чилягу каничка ина калсавои мардами ғариб апа хӯракӯи ма просто ира успед кунен ма чама сайтон дамондамуш хонаи бародаре барои хичакагай неки бародар да афсус ки пул дар курай ози наворам тамошо кунен мардами ғариб нархша нигоҳ кунен ки барои шумо 255,000 мондагиам 255,000 хеле дар ховалин сади хусор бура бачаи уча наметанад нигоҳ ки хона евралимон калидорчаи калон дар треза ҳама мебини мардами ғариб дар ховалин бура хеле хона наметанад и ҳамаш саҳматои сағраи лағлақия хизматам барои хитонаи мардами ғариб апа хӯракӯи ма и полни корни гарнитурае фақат раҳа тамошо мегирай асфалта иҷа мешава бания иҷа мешава уҷатхона иҷа мешава бания ина соҳибхона акаҷон ҳамон гуфтагӣ мондумуш 255,000 тайлис нисаш полни подвал мардами ғариб бо иҷа баляска бзани бо гарини бад мешава нигоҳ кунем хонаҳо ҳама шав арӯсияи мардами ғариб ина лукшоли соз кестай руфтачин кестай мардами ғариб апа хӯракӯи ма хонаи шаҳри душанбе рӯпарои мушимбозор дидем ки калсавои мушимбозорай инаи хонашум 6-7 метр дароза ҳамаи мардами маҳаллара мебара хона люксай бародару успед кунем просто мардами ғариб апа хӯракӯи ма хизматам барои хитона хизматакон ва қадр кунем и хеле хона бо мегумтон дар сари хусор бурай наметатон худо нигаҳатон дора мардами ғариб хизматакон ва қадр кунем сағраи лағлақия дар треза ҳама мебини хақати хонадор дидем ки нарха барои шумо шапидам гуфтам арзонтара кишкам агар не 350,000 гуфтам наметунамш хулоса хитон медонем мардами ғариб просто успед кунем ки хеле хона нест дар як сари хусори хеле хона хеле нақда нест рӯ парои мушимбозори мардами ғариб худо нигаҳатон дора бохи дар панои худо бошем ачоиша